салом алайкум дӯстони азиз. Ин лаҳза ба шумо ман чунин равғанро тавсия медиҳам. Касрои масла барои афзоиш додани миҷа ва қош. Нафароне ки камбудӣ доранд, мехоҳанд ки миҷаҳои дарози зебо дошта бошанд, чунин равғанро тавсия медиҳам. Ин равғанро дар тамоми аптекаҳо меёбед ва арзон аст. 2 сомон ва ё 3 сомон аст. Ва албатта ки ман худ истифода бурдам, ба ҳамон хотир тавсия медиҳам. Ман инро аз куҷо дидам? Аз каналҳои русӣ ки истифода бурданд ва дар аввал бовар надоштам ки результат ҳаст, аммо дар ҳақиқат результат будааст. Ба хотире ки шахсоне ки бисёр туш истифода мебаранд ва ороиш мекунанд мақсад чашмонашонро, бисёрашон миҷаҳояшон мерезад ва ба ҳамон хотир ин равған беҳтарин равған аст ва тавсия медиҳам. Чӣ гуна мекунем? Ман дар ҳамин зарфе ки туш буд пештар, онро тоза шустам, пок кардам ва дар дарунаш аз ҳамин равған гузоштам ва бо ёрии ҳамин туш шодкаш ба мижгоно чӣ гуна ки туш истифода мебарем, ҳамин гуна истифода мебарем, аммо эҳтиёт мекунем ки дар даруни чашм назанад, ба хотире ки камтар сӯзиш дорад. Албатта зиён надорад, вале сӯзиш дорад. ба ҳамон хотир эҳтиёт карда мақсад ба мижгон ё ки қош истифода баред ва албатта результат ҳаст. Инчунин ин равған барои афзоиши мӯи сарам хеле ва хеле фоиданок аст ва албатта ки тавсия медиҳам, чун ман худ истифода бурдаам ва беҳтарин ва олитарин чизе ки истифода бурдам ҳамин аст. Ба ҳамон хотир тавсия медиҳам. Хуб, дар ин ҷо блоки мо ба охир расид. Як ҷаҳон ташаккур. Агар имконияташ бошад, як лайку подписатсия кунед ва инчунин занголачаро зер кунед барои пешравии канали ман. Ҳарчанд ки ман нав канал кушодам, аммо намедонам оё муваффақ мешавам ё ки на, вале таҷриба мекунам. Ба ҳамон хотир ҳазор раҳмат ба ҳамаи шумо тамошобинони азиз ва нафароне ки нав ба канали ман пайваст шуданд. хуб, дар ҳамин ҷо блоки мо ба охир мерасад. Саломат бошед.